Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдултиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар монен дастгирӣ мекунед ва комментариҳои хуб менависен. Ҳаматон миннатдорум. Дар ин видео тасмим гирифтем ки саволҳое ки дар видеои пеш менавистем то ҷое ки медонем баъзеҳо шахидмонам намедонем, нафарҳои мефаҳмидагӣ мепурсем, маълумот расонем шумода ва пешай мавзӯъ ра сар кардам ин бародара номерҳоша барои нафарҳое ки граница рафтаниям сохранит кунед, телефон кунед, доими надёжнее бигем ба дили пир телефон кунед ва равем бигем документарни гардем. Ва авиакассамон ки ҷой ба ки ҷои билет дар кор мешава метавонед дар WhatsApp нависем, нархи навора фаҳмем, бигем номерҳоам ба номи хидмати картам ва ҳамин номерҳое ки ба номи хидм мебурад, иншааллоҳ ҳар як рубле ки мегузара хидм ҷавоб мегӯм. Ва нафарҳое ки тамошо дорен, мақсад лайк, подписатсия, дастгирӣ кунем, беҳтарин мешава. Қариб 100 000 шидем, дастгирӣ хуб мешава ва реаксия мета барои видеои нав кардан. Хоб, салому алейк мекунӣ, баъдан комментариҳоро мехонӣ. Ассалому алейкум ба ҳама. Комментариҳоро мехонем. Таможни контроль аз рӯи штраф гардонад. Мешавад дар аэропорт штрафа супорем, таможниро гузарем. ин ҳолатҳо бигем ки хеле камтар мешава, вале нафарҳое ки штрафа намесупоранд, ҳатто бигем Тоҷикистон меоям бо меравам ба Россия, дар ҳолати муддати зиёд мешава, бигем ҳамин штрафшон судебнӣ мешава. Баъдан бигем билет мегиранд, таможния баромаданда, мақсад дар аэропортҳо ки бисёр мегардем, боди хеле ҳолатҳоишам ки мегардонанд. Вале дар аэропорт масалан мегирем дамадед ва дам Сбербанк ҳастай, вале бигем вақте ки судебне шид, бояд ки суд қатъи ҳал кунанд, решениша мебурора ки 2-3 рӯз давом мекунад, баъдан билет харида парвоз карда метавонад. Аз рейс дер мондем, билет чӣ мешавад? Возврат дорад? ҳар авиакомпания бигем дар ин ҳолат функсияи худша дорад. Масалан Somon-Air мегирем 75% хоҳем пултон возврат мешавад, хоҳем бигем ки билети нав ё ки наздиктарин рейсда бо агар қиматтар бошад пул метиҳем, оформит мекунем, парвоз мекунем. Ютер боша, агар ближайший рейс ё ки пагарда 15 000 боша, ай билете ки дер мондагем, масалан 15 000 боша, 6 000ша минус мекунад. Урал боша бигем билет месӯзад дар ҳолате ки дер мондан, ягон кор кардан намешавад. Ва дигар авиакомпаниҳо боша метавонед дар WhatsApp пурсем. Билет харидем, метавонем числоша, аэропортша ё дигар одамда переформит кунем? Числоша мешавад, масалан наздик монда ё ки дуртар монда, вале штраф мегирад, баъзе ода 2000, баъзе ода 4000, 3000 меғалта, вале наздики пеш монда мешавад. Вале аэропортша масалан Домодедово боша Жуковский монда намешавад, Куло боша Душанбе монда намешавад, аэропортша алиш кардан намешавад ва переоформитам бигем намешавад. Метавонем ки возврат кунем, баъдан бо одами нав билет харад. Аз Тоҷикистон ба Россия омадем, депорт гуфта гардонанд. Дар ин ҳолат билет месӯзад? Вақте ки гардондан, аэропорт варақ мегирем ки дар ҳақиқат гардондагиам, барои ки ё ки худтон билета оформит карда боша ё ки авиакассатон ки ҳамон сурата дар авиакомпания роӣ кунад ки дар ҳақиқат рейс гардондагиам ва билет бигем ки 100% возврат мешавад. Регистратсияи фалшивира мефаҳманд дар аэропорт? Бале бигем ҳози ранги пешина нест. Вақте ки даромадгоҳда агар документ пурсанд, планшетҳошон дар дастшон мефаҳманд. Багаж зиёдтар бошад, чанд рубл дига месупорем? ин ҳолатам бигем ҳар авиакомпания қонуни худша дорад, нархи худша дорад. Somon-Air 4 евро ки хато накунем 450, 460, 480 курс қатъи ҳамихе меғалта. Уралский авиалиния боша 3500 ва ютерам бигем багаж ҳисоб мекунад сари километр, яъне 1 кило ҳам зиёд боша пули багажа месупорем ва дигар авиакомпаниҳо боша метавонед супоред. Ютерда ручная эҳтиёт кунед ки агар 6 кило боша 5000 месупорем. Мақсад пешаи регистратсия гузаштан багажотонро санҷем.
ягон документ надорем. Чиқай то Истон бурем, кадом аэропорт хубтаре? бе проверкаш бигем жуковскияй вале айдамадедва ҳастай бародари мо ки мегзарона мақсад дар чанд видеомон гуфтагием ва вунуковада айни замон бигем бародари мо ки одаморо бедокументоро медаровард тоҷикистон омадагиай вале агар ки документам пурсан муомила кине хубтарай ҳамин қадар савол боқӣ панои аллоҳ худтона эҳтиёт кине. Чӣ мегӣ нафарҳое ки тамошомон доранд? Лайк монен, комментария нависен ва дастгирӣ мекунед. Боше Аз ҳаматон. онамон. Бале.